ассалому алайкум тамошабинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёр директори компанияи Фаберлик. дар муҳлати 2 соли кориям зиёда аз 30 миллион кор кардагим. мехоҳед чунин пулҳои калон кор кардан, соҳиби чунин хонаҳои зебо шудан, соҳиби мошин шудан, соҳиби он орзуҳое ки шумо аз кӯдакӣ доштед, ба орзуҳотон расидан, дар ватсапи ма бинависен. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Коровонем барои шумо фақат халатҳои замистона начосдора нишон медиҳем. Современкан ҳамаш современи новинкаҳои бозоранд. барои ҳам пешай тамошо кардан якта лайк монед, ҳамира ба ёру дӯстотон фаромӯш накунед, падилица кунед, чибаки халатҳои новинкаи ғавсанд. материалошон ҳам фарқ мекунанд. материалошон 100% ай материалҳои бозор фарқия дорад, чибаки ё ҳам ғавсанд, ҳам блестящиянд. дар борашон якта маълумот метиҳем, шумо хушвақт тамошо кунед. ё новинкаҳои бозоранд, начос доранд, ай размери 46 то 56 пуша ҳастай. ай 46 то 56 пуш ҳастай. баъд сангошон тозаи сваровския, ҳам вишивкадор овардагиам, ҳам овардагием санги сваровски. қати идо заказ кардем ки санги сваровски тоза бзанем барои клиентое ки мисол чизи нағз мефурад ки бупушад. ина маромад ай пештар мо шуморо нишон медиҳем. ё сангои сваровски чӣ хелтон медонем, блеск доранд. сангои сваровски блеск доранд, баъд якум сортанд. ғавси дар ғавсанд, материалам фарқ мекунанд. доранд ё капшон доранд, баъд дута киса доранд. аст почадораш 200 сомон ай, бепочаш 160 сомон. почадораш то размери 56 ай, бепочаш то размери 60 10 рӯза. ина бинед ғавсиша ма пеш нишон медиҳам шумода ки чӣ ғавси зуранд. баъд ҳамаи расветкош ҳаст, ҳамаи цвет ҳаст. кадом цвете ки шумо да мефура ҳамиҷа ёфта метонед. ина ё мисол чизе ки дар экрани дидем то размери 60 бепочанд. инами чиз бепочаи 10 рӯзаи то замина. иам дута киса дора, сангои сваровски қати абшиват кардагиай, остиношам нағзай, дута киса дора, капшон дора. бепоча 180 сомон бепочаш. бинед чӣ хел цветои нағз ҳастай. баъд сангора дига хел абшиват кардагиан. ида сваровски ҳам ҳастай, сангои калон ҳам дора, сангои ҳар хела задагиан. наида сангои майда доранд, мисоли наи барои духтаракое ки сангои майда қати абшиват кардаги маъқулшонай. ана чизе ки шумо мебинед и ай болош то поёнш ай сангош. баъд капшонаш ҳаста, и ҳам дута киса дорад, нигаҳ кунед, XL меган ира. кадоме ки санга бисёр дӯст медора, сангдораш мефурад, чизи блестящи. набинед ки чӣ хел материалам качестваш зурай. материалам блеск дора, то размери 56 пуша ё двойка. почашай ҳам вай худаш не вишивка задагиан, болои вишивка сангои майда катия. ай видеода наз наметавон, яке аз шумо чизе ки дидестен ҳамаш новинкаҳои бозор. бозор дар вақ бисёри бад буд, барои ҳамо дига овоз ҷа очират буд, барои ҳамо ма хона да овоз пафтестам. нигаҳ кунед чӣ хел блеск дора, сангош чӣ хел блеск дора. миёнбандак ҳам дора, мо миёнбандакша фуромӯш кардем. хай ғавсиш баъд духча нигаҳ кунед, авелок задагиай, ё баи қавқа вайрон намешаванд. поина чибаки барои ҳама бисёр кадаги бидим шумода. ай ҳамо фирма мо шумода гов мо заказ кардем. ай ҳамо фирмае ки кардем, ана мо шумода заказ кардагим. маҳмад то поён шаба бинед шумо. чизе ки мо шумода нишон додестем, гарантия дора. гарантия 100% дора. боқи сарбаланд обод бошен.